من سحر بر وقت اومدم. اوه چوچ اوه بهترین تالار ورزشی کو صد فوزمی عبدالربی کجا شده باشه. Hello. How are you? Fine, and you? What's your name? Nike, and you? Nike, and you? Nike? Yeah, Nike? yeah. Nike like. Check. Where are you from? Niger. Niger. I'm from Tajikistan. You are welcome in our country. Did you see Abdurabi? No. Abdurabi. Where is it? I don't know. You don't know? No. He's famous. He work in the sport. Maybe this Abdurabi. Maybe this place. Let's find. Huh? Okay, let's go. Abdurabi. Oh, madam. We must find Abdurabi. You don't hear? No? Yes. Abdurabi. من سحر عبدالربی قوی کرده گشتم. نه مهمان از افریقا. سلام علیکم. چطور شما؟ His name is Nike. استاد ورزشم. بسیار خوب. Is Abdurabi journalist civil sport. Okay. Welcome to Profit Gym. Okay, thank you. Okay. تشکر زیاد. شما دید من فکر کردم که امروز شما خودتون تنها میید. لیکن دیدم همراه شما باز یک محافظ. ورزش. محافظ. بسیار عالی. محافظ رو در تالار ورزشی چیکار میکنید شما؟ Body shaving. هم مشق میکنید هم محافظ میکنید. بله. با محافظ شما چی میگویید؟ Thank you very much for your help us and we will be famous with me in this program. салом ин шоу барномаи варзиши қавитан аст ки ҳамроҳи қаҳрамони навбатии барномаи варзиши қавитан ҳунарпешаи театри давлатии ҷавонони тоҷикистон ба номи маҳмудҷон воҳидов ва албатта инчунин ҳунарманди театр ва синамо бонуи зебо ҳунарпешаи муваффақ албатта Зарина Бадалова дар барномаи ширкат мекунад. фикр мекунам ки албатта бо ин тану бозуи зебои варзиш қавипайкаронаш Зарина имрӯз барномаи моро зебо мегардонад. Бо тамринҳо албатта, бо тамринҳои ҷадид, нав ранги дигар мебахшад. Хуб, баданро гарм мекунем. Баъдан шурӯъ мекунем тамринҳои шоу барномаи варзиши қавитанро ҳамроҳи Зарина. Баданро давида то инҷо аллакай гарм кардам. Шумо ҳамроҳи мо бизодон. Хуб, шабакаи моро тарк накунед, ҳамроҳи мо бошед. Зарина Бадалова 14 феврали соли 1988 дар оилаи коргар дар шаҳри Душанбе ба дунё омадааст. соли 1995 ба мактаби миёнаи рақами 51 шаҳри Душанбе қадам гузошта, онро соли 2006 бо баҳои хубу аъло хатм кардааст. соли 2007 ба донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати ба номи Мирзо Турсунзода дар шуъбаи актёри драма ва кино дохил шуда, донишкадаи номурдаро соли 2012 бо дипломи аъло хатм намудааст. аз соли 2008 то ин ҷониб дар театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов кор ва фаъолият менамояд. дорандаи якчанд диплому ифтихорномаҳо мебошад. ба давлатҳои Қирғизистон, Эрон, Норвегия, инчунин ба шаҳрҳои Омск, Ялта, Сочи сафарҳои ҳунарӣ кардааст. соли 2018 бо намоишномаи актриса ба шаҳри Сочи сафар намуда, дар ҷашнвораи байналмилалии театри Фазои ҷавонӣ иштирок карда, соҳиби 5 ҷоиза гардидааст. аз ҷумла ҷоизаи беҳтарин нақши занона, беҳтарин ороиши саҳна, ҷоизаи махсуси аъзои ҳакамони ҷашнвора, беҳтарин коргардон ва ҷоизаи махсус ба коргардон. соли 2009 дар донишкадаи санъат дар озмуни Мирзо Турсунзодахонӣ иштирок ва сазовири ҷои дуюм гардидааст. соли 2017 дипломи Кумитаи ҷавононро соҳиб гардида, ҳамзамон соли 2016 бо унвони аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шудааст. варзиш ҷасорат, матонат, зебогӣ, ҳосили сулҳ, албатта театр бошад, зиндагӣ, оинаи зиндагӣ, тафаккур, шуъур. ин фикри ман буд. бале, Зарина? фикри дуруст. театр албатта фикр мекунам инсонро ҳамаҷониба инкишоф медиҳад. бале. варзиш низ ҳамин тавр аст. варзиш албатта дар ҳамун ҳавличаи пеши хона як турник гӯем ҳаст ки ҳар субҳ ё шаб ҳар вақте ки бекор шавам лоақал
دقیقه هم باشه، 1 دقیقه هم باشه رفته باید که وزن را آویزون کنی. همه خیلی بگم آهسته. من فکر کردم که زرینم تو 60-70 مرتبه تورنیر خودش آوازون کرده تورنیر اجرا میکنه. نه همه گفته که عبدالربی من 50 مرتبه تورنیر اجرا میکنم، البته برنامه رنگ دیگر میگیره. بعد نگفته که اثبات کنه. موقع ورزش چه جایگاهی دارد در زندگی شما حرف زدید؟ البته که برای خود یک با اصطلاح استیمول بگیم خطا نکنیم دوره، چون که هر لحظه بدن خود رو سالم نگاه می‌دارید. بله. و تئاتر، میون تئاتر و ورزش چی فرقی است؟ قریب که هیچ تئاتر هم چون که دعوت‌ها زیاد دارد، بعضا حرکت‌های هست که حرکت‌های گیمناستیکی هم داریم، صحنه رقص داریم، میدویم، میپریم. قریب که هیچ، فقط اینجا با قانون قاعده هست بیم. من فکر میکنم که بدن ما امروز زرینا در این تناظر دوچرخه‌رانی گرم شد و اویستوستا میتوانیم سرعت رو پس کنیم و گذاریم بعد تمرین یکمی شو برنامه ورزش قویتان. در جریان تمرین ها سوال ها و لحظه های جالب ما شما رو انتظارات با تلویزیونی ورزش باشید. توخیر یک توخیر نه که صداش نبرده؟ نه صداش نبرده. 2 کنی 3 4 5 6 7 8 9 و 10. زرین بیا 30 دما نوبت شما. چی؟ بشوخی من 30 دما نوبت شما. من انتظار نبودم خیلی بود. من اینها رو میگیرم. شما چی نام داره؟ وایشگیری 3 کیلو. درست خوب. سمت پیش حرکت میکنی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زینب خودتون چی خیلی اسم شما شینید؟ البته معلوم که بدنی که کمتر خوب است، البته که بدن من خوب نیست، همه وقت در حرکت است. لیکن این مشق برای بدن خوب رفته موشک رو البته بدور کرد، یعنی کشش موشک رو البته حس کرده میشه. شما در تئاتر مثلا پیش از اجرای نقش ها بدن رو چطور گرم میکنید مثلا؟ هست یگان اصول مثلا حرکت؟ بله، یعنی همون اصول هایی که با یوگا تشبیهیت دارن و گفتم که کم گیرد صحنه میدویم. میدوید حرکت. یعنی من یک 5-6 سال پیش شده بود، یعنی پایه‌ها با سمت بالا آزاد میرفت. حال همه جا هم رسم شکل کمتر محکم است، چون که با سبب‌های ترک کردم این ورزش رو و البته که باز شروع میکنم. برای چی با سبب‌ها ترک؟ یعنی فرزنددار شدم حالا. فرزند شما چند ساله است؟ 1.5 ساله شد. بسیار خوب. پسرم 1.5 چه آرزو ساله دارید؟ شد. میخواهید فرزند شما قهرمان جهان از کدام ورزش شود؟ اون طرفش آرزو دارید که فرزند شما در ساحه ورزش موفق شود؟ چرا نه؟ بسیار خوب. مثلا سامان محمدبеков، تیمور رحیمов، زبونیسا رستمова مثلا. بگذار باشه در کدامش که خودش انتخاب کنه. شما کدام کدامش ساحه رو که انتخاب کنه. من گورس پرتو مثل دلشاد نه. برای چی؟ نمیخوام، چون که برای هنرمند شدن عصب برکن. تشکر زیاد. هنر در حقیقت مشکل است. شعور، تفکر، حرکت و یک شعور طلب میکند. میگونه عزیز، من فکر میکنم که زرینا با همین گونه قطع کردن بازوها، پنجه‌های دستش جدی شد و باید برنامه رو تمرین‌ها رو جدی‌تر گذاشت. پیش از اون که تمرین نوبتی که ما الان جابجا کردیم گذاشتیم مونی‌ها رو اجرا کنیم. من می‌خواستم پرسم از زرینا دایر به فعالیت کسبیش، البته تئاتر سینما، فکر می‌کنم سال 2016 2017 شاید 2018 به من کمک می‌کند زرینا دایر به спектакли мона спектакл мебинем. Яке аз нақшҳои ки барои Зарина бисёр муҳим аст, то кунун муҳим аст. Бисёр зебо нақшофарин намудааст ва ман низ тамошо кардам ва ба ман низ писанд омад. Он нақшунигор, он ҳаракатҳо, суханҳо, албатта ба диди коргардони ин нақши мона спектакл актриса ба фикр. Бале, актриса. 2017 хато накунед. Ва ҳатто дар шаҳри Сочи, Федератсияи Россия, ин спектакл албатта
актриса сазовори ҷои намоён гардид. соҳиби 5 ҷоиза. 5 ҷоиза, бале, худаш ислоҳ кард маро ва ин ифтихор аст албатта барои ҳунарпешаи кишвари мо Зарина Мадалова, ки тавонист берун аз кишвар муаррифӣ кунад ҳунару истеъдоди худро ва ҳунари истеъдоди ватанро. албатта бисёр мехостем ки каме равшанӣ андозед ва якчанд хуб лаҳзаи ана ҳамон спектакли монаро ки актриса ном дорад замзама. намоиши моноспектакли актриса соли 2017 яъне пешкаш тамошобин гардид ва гуфтанам ки ин якам ба дарди дили худи Заринам ҳаст ва чуноне ки барнома қавитану варзишӣ ҳаст, ҳамон бисёр ҳаракатҳои зиёд дорад намоиш ва доранд ҷо махсус ҷоҳое ки яъне исту гирья ину он, аммо ҳамон махсус оли ҳамон саҳнаи Бибиҷон саҳнаи Бибиҷон ки инқадар ҳаракаташ зиёд аст ва ҳамин сол 14 феврал дар ҳамин салаи ростира якам нафасгир шуда будам, чунки зиёд давутҳо зиёд доштам барои ҳамин ва якам ки як 3 кило вазн гирифтам, бароям офардани ин нашқ вазнинӣ кард. ҳоли ман бояд ки 3 кило хароб шавам ва ҳамоне ки мегӯяд ки авзир инҷо ва ана ба ман кӯмак кардан бародар наворгирамон лухта ки Бибиҷонро пайдо кардам. Дар он ҷо гуфтанам омад ки махсусан ҳамин саҳна, ҳамин қисми намоиш якам рӯҳболидагӣ дошт ва албатта ки ҷои фоҷиаи худро дошт ки мегӯяд ва ин намоиш диалог бо тамошобин аст. Бале. чуноне ки дидед ҳамон диалог бо тамошобин ва албатта порчаи онро умедворам ки нишон медиҳед ба тамошобин. мегӯяд албатта ягона шахсе ки хотираҳои ширинам бо ӯ пайванд аст ин бибиам буд. мисли ҳамин рӯз дар ёдам ҳаст, зимистон барфи баланд борид, ман ҳамроҳи бибиам ба кӯча баромада барфбозӣ кардем. инҷо тамам тағора лозим буд. бибиҷон кани барфбозӣ кани бибиҷон ҳангоми барфбозӣ ҳама барфчаҳои сӯям партофтаи бибиам хато мерафт. аз они ман бошад ягонтааш хато намехӯрд. ана ҳамин хел салом. аз омаданатон ба ин ҷо бениҳоят шодам. аммо намедонам барои чӣ омадед. балки худатон ҳам яқин намедонед чӣ шуморо ба ин ҷо овард. на аз рӯи шумидам, балки он сангин диливу бераҳмиеро ки худам бархӯрд кардам ба шумо қисса мекунам. ман дар синни 4 солагиам хонданро ёд гирифтам. аз ҳамон ҷониб ҳамеша ҳамроҳам китоб, рӯзномаву маҷалла, умуман ҳар чизе ки ҳарф дошт бо худ мегардондам. ба кӯча бо китоб мебаромадам, ҳарчанд он вақт ҳеҷ майли китобхонӣ надоштам, зеро тамоми андешам 10 қадам дуртар аз ман ҷониби майдончаи бачаҳо, ҷое ки ҳамсолонам зочабозӣ доштам, равона буд. ҳунарманд нестам, варзишгар ҳастам. аз ҳисоби энергия қувваи зиёд буданаш хостам пайваст шавам, лекин натавонистам. ин тараф ҳаракат кардам асан. лекин барои ман бисёр аҷиб чӣ буд ки дар театр вақте ҳунарманд ба нақшофарӣ фурӯ меравад, фикр мекунам барои ворид шудану бозгаштан соатҳо лозим аст. барои ман ин муҳим буд, чунки варзишгар вақте ба чемпионати ҷаҳон мераваду муваффақ мешаваду қаҳрамон мешавад, рӯҳан ӯ бояд омода бошад дар дохили тамрин, дар дохили майдон ҳаракат кардану зарбазанӣ. тӯли 1 соат аз саҳна берун набаромада нақшофарӣ мекунем. барои ман муҳим ҳамин буд ки ман бодиққат гӯш кардам ва ба эҳсосот низ дода шудам, чунки худам низ дарк кардам чун варзишгар ки дар ҳақиқат бисёр мушкил аст
дар вақти тамрин намудану мусобиқа сабқат намудан ва худро бедор кардану дохил шудану баровардан ва дар театр басо мушкил будааст. бале. Чунки агар хато кардӣ, аз сценария масалан берун баромадӣ, боз худро ёбӣ, кобӣ. ин тафаккур шуурро талаб мекунад ва аҳсан мегӯем ба Зарина ки дар ҷараёни ҳаракат нақшофарияш бисёр зебо ва ҷадид самра кард. Ман бисёр ҳозир анамун эҳсосот баланд шуд ва ҳоло фикроям инро насиб бошад Албатта. пешкаш тамошобин гарда албатта ҳамаи шуморо даъват мекунем. тамрини навбатии барномаи бача қабилан шурӯъ мекунем. монеаҳо бисёртар гузоштам, чунки Зарина шумо дар ҳақиқат чолок ҳастед. мо Ташаккур. ҳаракатҳои шуморо дар театр дидем ва гуфта намонад ки китфҳои бозуҳои Зарина мисли паҳлавонҳо аст. шумо 4-5 мартиба Зарина тӯбро ба замин ту базбин аст ногуфта намонад аз ман 5 кило. аз ман 10 кило аз Зарина шояд иваз мекунем дар ҷараён. Бас. 4-5 мартибагӣ тӯбро зада бардошта зонуқат иҷро мекунем. Меравем Зарина. Аввал шумо. Бале. Анамин тав якҷомо бояд иҷро кунем Зарина. Хуб биё. Хуб, меравем. 1, 2, 3. Шороли. То ба охир нашин Зарина. Кифоя аст. 3 4 5. Мегузорем Зарина. Бисёр хуб акнун пои ростро дар дохил 4 маротиба инҷо, 4 маротиба унҷо. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Як бори дигар 1, 2, 3, 4. Бисёр хуб Зарина. Акнун поиҳоро фарохтар мегузорем. Яъне анамин тавр иҷро мекунем. 6 бори дигар. Меравем Зарина. 1. Ман шуморо дар оина назор мекунам. Бошад. Вое, қомататонро бадурад. Хуб, қомат рост. Бошад шогирд. Меравем. 1, 2, 3. 1, 2. Вое. 1, 2. Асон. Ман ин тар наметонам. Устод, Чӣ буд? Аз куҷо сарчашма мегирад? крестик сифр. Кай Ин аз давраи кӯдакинам. Кӯдакӣ. кӯдакӣ. Бале. То ҳол шумо Ногуфта намонд ки дар ҳамон намоиш ҳамонҷо бампарак дорам. Ҳамин гуна Зарина шумо гуфтед ки ман 3 кило вазн гирифтам. Нафаре ки 3 кило вазн гирифта бошад ин гуна ҳаракат карда наметавонад. Шумо пас 3 кило вазн нагирифтед. ин ҳамаш сабаби рухсатии ҳомиладорӣ буд. Ҳар як зан баъди ҳомиладорӣ вазн мегирад. Неки шумо хуб барқарор шуда истодаед, чунки фикр мекунам баъдан боз идома дидед. Як бори дигар меравем ба ҳамин ҷамъ аст. 1, 2, 3. Устод. Аҳсан. Аҳсан, аҳсан. Зарина самти пеш ҳаракат мекунем. ин гурсҳоро мегирем. Акнун монеаҳо бисёртар ҳастанд. Зарба ҳаракат мекунем. Зарина пеш бо дасти чап ва рост дар ҷои истода. Меравем. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Бисёр хуб. Зарина, акнун то ҷои мо огоҳ ҳастем. Нақшофарии шумо дар театр бештар аст нисбат ба нақшофариятон дар синамо. Бале. Сабаб дар чи аст? яъне як 10 сол ҳатто 11 сол пеш буд ки вақте ки нақшҳои пешниҳод мекардам ба ман писанд намешуд. Яъне дар кӯ вақте асари филмномаро пешниҳод мекардам ба ман писанд намешуд, ман рад мекардам. нобаста аз маблағе ки он нақш дошт ва имрӯз дарк мекунам ки рад кардан яъне хуб набудааст. муҳим нест ки нақши бад аст, яъне хуб аст, манфӣ ё мусбат аст, бояд ки нақшофарӣ кунӣ. ва чашми дурбин ки хеле нозукбин аст, дурбин рости як чашме аст ки мисли ҳамон чашми тамошобин, барои ҳамин бояд якам худамро идора мекардам. рости ман боз роҷое боз медонам ки шумо ҳам ба шумо ҳам нақши манфӣ ва ҳам нақши мусбӣ бисёр писанд аст ва ҳарду ин нақшҳоро шумо бисёр моҳирона иҷро мекунед. ман нақши масҳакаро фикр мекунам. масҳака моли ман нест ва масҳака фикр мекунам ки дар ҳамон пӯсту бадани ман, дар характери ман намезебад. ва ҳамин хел нақши мусбию манфӣ гӯем ин барои ман муҳим нест, яъне нақши мусбию манфӣ ва нақшҳои рости манфиам камтар аст. албатта ҳаст нақшҳои манфӣ дорам, аммо хеле кам дорам. нақшҳои мусбиам зиёдтарам. дар оянда
масалан ояндаи наздик чӣ нақшаҳо доред доир ба шояд дар силсила филмҳо иштирок карданатон ягон нақшаҳои ҷадид ҳаст барои мардум пешкаш кардан? бале ҳаст. имрӯз чуноне ки мебинем яъне сомонаҳои иҷтимоӣ хеле фаъоланд. саҳнаи театр ҷисми зинда аст. вақте ки як нафар як ҳунарманд як 300 тамошобин гӯем, бигзор ки ҳатто як тамошобинам рӯбарӯяш шишта бошад, дар назди вай нақшофарӣ кардан, дар назди вай худро гум кардан, суханро гум кардан, бо гашта дар ҳамун ҷо дар ҳолати додашуда аз ҳолат баромадан, ин хеле душвор аст. дурбин осон аст, дурбинам мегирад, хуб инҷош хато шуд, биёед асари нав ба навор мегирем мегӯянд, аммо зинда дар назди тамошоби нақшофарӣ ин хеле душвор аст. медонед Зарина, ман ба чӣ андеша ба чӣ фикрҳо бикрҳо фурӯ рафтам. манзури ман он аст ки имрӯзҳо ҳастанд ҳунармандони касбие ки метавонанд дар фазои шабакаҳои иҷтимоӣ бо силсила филмҳои ҷадид, яъне силсила филмро нишон надиҳанд, ҳунари истеъдоди худро нишон диҳанд. ин аст масалан мисоли зинда шумо ҳастед ки имрӯз дар барномаи Варзиши Капитан ширкат меварзед ва метавонед ки фазои шабакаҳои иҷтимоиро бо ҳунари касбиятон бо силсила филмҳо масалан пур кунед. зеҳни мардумро, тафаккури мардумро, шуъури мардумро бой гардонед. чунки мардуми мо ниёз доранд ба фикрҳои бикр, фикрҳои тоза, суханҳои масалан солимона албатта. чунки бештари наврасону ҷавонон имрӯз на бештар, ҳадди ақал наврасоне ҳастанд ки ба амалҳои номатлуб даст мезананд ва онҳоро бояд бо намин сухани нек, бо гуфтори нек майл кардан дар кору аз амалҳои номатлуб баргардондан. ҳозир ҳамин шабрӯз рости мо як гурӯҳ ҳамкорон тасмим гирифтем ки як силсила филм баровардем, албатта бо номи Зани ношукр. албатта ҳоло ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар Инстаграм, дар Ютуб ҳамин шабрӯз ин силсила филм рафта истодааст ва дар он ҷо ҳамроҳи Далер Мирхонов ҳамкорам, Манҷер Абибов ва духтари ҷавони театрамон Гулнисо Холиёрзода ва албатта кӯмакрасони мо, инсони хеле муҳим, наворбардори мо, бародари азиз Фаррух. ва ҳамин шабрӯз мо кӯшиш карда истодем ки ҳамин филмро яъне дақиқаашро зиёдтар кунем, яъне як сарпарасте пайдо кунем ки якам сару либосу ана ин таҷҳизоте ки ҳаст равшандиҳӣ ба мо намерасад, ин чизоро яъне барои ин ба мо сарпараст лозим. акнун тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаваскорони телевизиони варзиш, албатта ки наврасону ҷавонон ҳастанд, ба самишон мерасонем ки як силсила филми ҷадиде бо номи Зани ношукр дар фазои шабакаи иҷтимоӣ баромадааст. албатта Зарина Бадалова, ҳунарпешаи театри давлатии Тоҷикистон ба номи Маҳмудҷон Воидов нақшофарӣ мекунад. албатта даромада тамошо кунед ин филмро, бисёр филми ҷадид аст, хуб тоза бунёд аст ва лаззат баред. акнун тамошобинони азиз, биёд мегузорем ба тамрини навбатии шоу барномаи Варзиши Капитан. суҳбатҳоро мо боз идома медиҳем доир ба пайвастагии ҳунари касбии Зарина Бадалова бо варзиш. аслан барои мушакҳои китфу, барои бартараф кардани чарбуҳои миён, бештар барои бонувон, модарон, занон албатта муфид аст. чӣ кор мекунем? ҳамроҳи Зарина мо самти паҳлӯи чап ва рост ҳаракат мекунем ва бо 5 то дигар самти пеш қафо ҳаракат мекунем. Зарина омода ҳастӣ? меравем. яъне аз самти чап шурӯъ мекунем. 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 бисёр вазбин аст. меравем самти пеш. Зарина 4 бор дигар. 1 2 тамошобинон азиз, плазмат оҳан 4 5 6 7 8. медонӣ ба ёди ман чӣ омад? дар хона модарони мо дар давраи пеш вай доштанд. гирчак буд, номашро фаромӯш кардам. ҳам зувола мекардан бо чӯб. тахтача охе? тахтача. ҳам тахтаи зуволагирӣ, зувола. тамрини охиронро мо ҳамроҳи Зарина иҷро кардем, ба анҷом расонидем. фикр мекунам ки ин фурсате ки мо доштем ҳамроҳи Зарина дар барномаи Варзиши Капитан лаҳзаҳои ҷолиб буд ва аз забони худи Зарина лаҳзаҳои ҷолибро шунидем, хотираҳоро шунидем. хоб шоҳиди тамринҳо ва ҳаракатҳои зебо ва ҷолиби Зарина гаштем. агар дар охир Зарина баҳри мухлисон сухане дошта бошанд, гӯш мекунем, баъдан барномаро ба анҷом мерасонем. чуноне ки барномаи Капитан ном дорад, пайваста
ба варзиш яъне машғул шавем, баданамон хоб намеравад, яъне чарб намегирем. мисли ман 3 килои зиёдатӣ яъне зам намешавад. бисёр орзу дорам ки тамошобин ба хоҳиши худ театр ояд. ва албатта имрӯз мо ҳунармандон ҳам аллакай кӯшиш карда истодаем ки дар сомонаи иҷтимоӣ яъне бештар пешкаши тамошобин гардад, чеҳраҳои мо паси пардаи театр намонем ва духтарҳое ки занҳое ки бо унвоне ки мехоҳанд яъне ҳунарманд шудан, албатта ба гуфти устодамон Қурбони Собир Абдумин Шарифӣ китоб зиёд хонанд, китобҳои бадеӣ зиёд хонанд ва чунки нутқи онҳо буроз шавад, чунки яъне чӣ мегӯянд фонди захиравии суханронии онҳо буроз шавад, шеър зиёд аз зиёд кунанд ки майнаи онҳо яъне хоб наравад албатта. ва ҳама амиро пайваста бо варзиш машғул шавем. албатта чарб намегирем ва нуктан омад ки тани сиҳат дар зиндагӣ муҳим аст. ҳама вақт тансиҳат бошем. زنده میمونم تا آن زمانی که تماشابین برایم کف میکوبد و فریاد زنان آفرین میکوبد. албатта бо варзиш бошед. варзиш гарави саломатӣ аст, саодатмандӣ аст, сарфарозӣ аст. бадани худро солиму нерӯманд нигоҳ доред. албатта мисли Зарина бо китфҳои зебои албатта боқӣ бимонед. бо телевизиони варзиш бошед, тарғибгари тарзи ҳаётисонӣ бошед. хайр, то барномаҳои дигари қавитан аз телевизиони варзиш.